моҳи шарифи рамазонда жулуткаи ҳама майда шудагиам камакак чиз мехӯред уже шикаматон сер мешад. ба одамое ки простатида ина бинед ма вай хурдосиям паҳлавон хурдосиям ина бинед ин канда намешавад. бовар кунед мехӯред ку ҳамин якта дуташа хӯред ғуломҷон рост гуфтааст мегӯед да простатита гум мекунад қувваи мардонагӣ мегӯед мана ба бисмилло якта хӯрда нишон медиҳам. асалай маззаи гиёҳ метиҳад қувват простатит ганда мардако раҳмат мегӯед паҳлавона хӯрдистед комментария ба гиёҳдармон ёки тикток ба ёки инстаграм ба гиёҳдармон нависед ҳам ту комментарияш ба нависед ҷои тоҷикистон гӯед дастафка мекунад. тоҷикистон ҷони дилам ватанам ба пеш паҳлавон тренд ба